Яу 2020 ибруха рафтем бародаро чиста темаи рақси карочи 2020 аз замин бигӣ пацано ҳама каса дасту боло мо мерем нуро бо тамошо райони нав райони кӯна респект ҳамаи шербачошда махдо мешама рудаки калоншидагием дав ҷамаи кӯдаки ҷои таваллуди ма бидахар намегӯм ки маям ауе жизни варам девонаги реп атуши иреп пацакази репай нуробод райони нав кӯна ҳама каса бародаро шумо бошен обод сароб сити дасту боло зиқ наше бародаро иреп пацаказай ай номи якай абдулло ваҳда дигарай регар дигарай пуло дигарай дарвоз дигари нуробод ҷигарай кӯйбеш дигарай ванҷ дигарай қирған дигарай помир дигари аз гулом дигарай балол азоре соқи май биёре пур кун ҳама ҷомам дар фасли баҳор ёруме дасту боло ҳастам қадди шумо зинда бошен ҳамеша шумо бародаро шербача даста бардон нурободӣ ҳаста даоҷа ҳама вақт энҷи амони ҳурмати ма ҳама шумода якм нуробод ба райони нав кӯнада чиста темаи хулигани айноми ма зинда боше бародарои ма ноҳияи рудаки саробсид роста мегӯм и реп мешахид ваҳда дигарай регар дигарай пуло дигарай дарвоз дигари нуробод ҷигарай кӯйбеш дигарай ванҷ дигарай қирған дигарай помир дигари аз гулом ҷигарай малика